Бочаҳои шумо мухлисӣ мекардем. Қаншам зан апай Файзи гулм нигоҳ устод ёрдам карданд. Очаи бикав зикр иҷоро мумкин нест ба номор гирифтан. Иҷа пушти закулиса. Лекин ма баҳрун арзанда ҳоҷи ҳоҷи мо эътироф мекунем. Дӯстои азиз, маймуно дар ҳамиҷан. Ана дӯстони азиз, бозам ҳами рекламада диққат кунен. Ай худи Европа, ай худи Турсия бародарои мо ҳастанд. Ина рақамошон, рақамои ватсапшонро мемонам барои стяжкай. Инами инами тракторчакоро бинед, инами аппарат мегим, ака тракторча мегим, чӣ мегим, инами хитон ина бибинед суратча бародаро. Барои стяжка, барои штукатур, барои хеле устоҳо, касоне ки устоанд, ай таҳти дил устоанд, мехоҳанд ки замонавӣ ремонт кунанд, мехоҳанд ки ба талаботи замона ремонт кунанд, ба талаботи замона ҷавобгӯ бошанд, ина ма тавсия метам. Ина меёра барои стяжка, барои штукатур. Ина бародари азиз рақамош занг бизанен, ай Европа мегин ва ай Турсия мегин, ба нархи дастрас, ба нархи арзон шумо дар роҳӣ мекунанд. Худо нигоҳбонтон. Салом. Дар қати занако анами мешидану фақат сескуан килограмма чи ҳамон килограмма. Инстаграм, Инстаграм килограмм. Не учать, может, бедорми. Зинда бошед, устод. Маймунои орангутанга ираби. Ин маймунои куҷоя? Ма. Ма. Россия, на? Маймунои Россия. Димоғ хезе, димоғ хезе дигар. Агон чи бутен? Димоғ хезе. Ин агон чи наметипар, тебаша. Дӯстои азиз, маймуно дар ҳамиҷан. Иҷара мумкин нест ба навор гирифтан, лекин ма барои шумо ба навор мегирем маймуно. Ина устоди азизи ман Қурбони Зоир. Ина ба мисли Аҳмад Зоира. Ай беҳтарин устоди ма, устоди ма тилои. Иҷоро мумкин нест ба навор гирифтан, иҷа пушти закулиса. Лекин ма баҳрун арзанда ҳоҷи ҳоҷи мо эътироф мекунем, эътироф мекунем. Гуфтагиянд ки ақл мегӯяд ки эй дил тоати ҷаббор кун, нафс мегӯяд ки ҳай ҳай тарки ин гуфтор кун. Ин мард ай ҳамаи суханҳо огоҳ аст. Тансият хон огоҳ. Зинда бошед, зинда бошед. Очаи бикавзика. Дуруд ба мардуми ҳам хушбуруд, ҳам бебуруд. Соли нави 2024 ба ҳама ҳамон муборак бошад. Зиндаву сарбаланд бошед. Зинда бошед. Қаншам зан апай Файзи гулм нигоҳ устод ёрдам карданд. Очаи бикав зикр тайёр карданд қатъи бо ҳамроҳи қадами Қурбон. Ина кӯдакиё монай. Устодое ки ҳунарнамоӣ мекарданд дар саҳна ку мо ҳавас вай мекардем як бор ай наздик медида бошем, не имрӯз. Бочаҳои шумо мухлисӣ мекардем. Мактаббача буд, рӯз мегам майда буд. Зинда бошед. Зиндаву сарбаланд бошед. Ина дида ҳаёти пушти пардаи ҳунармандора. Ҳама вақт ҳама дӯстиву меҳру муҳаббат. Бале, бале. Колият зурие. Ҳамкурсе на? Ҳам ҳамкурсем, ҳам ҳамсинфем, ҳам хайсингл. Чанд тараф хеша бурда, чанд тараф. Малахов да? Не, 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 Зинда бошед.